Салом бародарои азизен, хубен? Ин видео барои бародаро апо ва хоҳарои ғарибаи кадомед ки ба документотон мушкилӣ дорем, зиҳна шинакаи Комрун мушкилии шуморо ҳал мекунад. Бародармон студентский билет тайёр мекунад ки шуморо дар донишгоҳи Санкт-Петербург дохил мекунад ки барои ин кор рафтани шумо шарт ва зарур нест. Инами рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед ватсапшон ҳастанд, менависонед, ҳуҷҷатотонро равон мекунед, ва ба тариқи почта шумо дар киҷои расия ки набошед равон мекунад ҳуҷҷатотонро. Ва агар ягон мисол вақти қапиданатон студентскиро нишон метиҳед, дар база номтон мебурояд. Зан, мард, синни сол фарқ надорад. Инами рақамҳое ки болои экран дай бинависонед, пурра мефаҳмонатон. Best Rap Stars Records. Кишти орзуҳои маро умеду ҳавасома лави дарё душанбенка бо овардам расома тасвир кана суратеро ки қатид барбабарам 6 сол гузаштак нигоҳ дар бадара барбабарам бари чашмои курам метовида назарам дина гирья кадам мӯи сафед ёфтамай сарам ма 23 данея 77-даям ма маҷнунестама неки ҳаму сафдаям кишти орзуҳои мара ба хоб яксон шидак 6 соли набиданат ма да 6 сол шидак зан зад гуфт пага вохирем хича хишрӯ када буд и суннати девона гапша қабул када буд ма ҳаму девонае ба кори худи шорай мақсадай омадани ма талаби дидорай 500 метр поёнтар ай хонатон дутароҳай пеши турники кабуда сунатира интизорай мехоҳа қичоқит кина букаша беқарорай неки на зангиш омадаки на хабар айёрай хиёл мекунам чанд солай ки ма надидам рута ирӯ 3 бор шамол омад неки наёвар бута искадам нести киҷое рафтай бе иҷозатам дозаи 50 нарафт яке ба ёд задам ма хоб дидам занг заданша хича хушрӯ каданша ӯ дига иҷа нестай 6 сол ши чӯ каданша тиран сар бите пайша у ди сар кад як сарша нафаҳмиди мақсадша мешина қатикам бағал вайрон када асабша у да дига кас бахшид тани номи насабша ту фақат зангиш задай ай уси дидай занша уро ба хуни қанчиқо вадид када гиян ракша дама мечакон зарша намедод қапам дастша тонистам ба сум ба дастои лайли бумала сарша тонистам ба сум дарданат тела кунан мошинда габайни хиборос шагучак аста доди ошида рӯзи 15 август мара зур фреб кади гуфтан урӯз байди пои киратам минет кади тонистам ба сумтира ними шаб берам бирорам духтари хонара қадим кӯчави кальян дирорам дискотекаи манхеттен бадию ҷавонон дар ради су қанчиқ шиданта нишон доди ҷаҳонда исбот кади гап да дил набидаю бидай сумда да як шаб чор кас дохта ки дискотекаи табассумда оромша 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 бадик басай давомша нақл накун ки дили дилда тарсай Беномуста гап хайфай